ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем. Мошинои советски арзон 07, Toyota Corolla, Toyota Camry, сечкаҳои простой, объёмни, Vectra, хэтчбек, седан ва дигар намуд мошина аст бадро ки мошинои арзон ки ай соҳибашон қабул кардем, баҳри шумо навор карда пешкаш мекунем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хели мошинҳо дар кора мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, инам хеле техникаҳои фарқ надорад. Сурат, маълумот, адрес ҳамаша нависта роҳӣ кунем, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дӯстони азиз, курси имрӯзаро гуфтан наметавонем, чунки аниқ неста, якдам поён мефурад, якдам боло. Барои ҳамин байни шумо нофаҳмоӣ наша, барои ҳамин гуфтан наметавонем узи зиёд. Хай ки аниқ шуд, бо пешкаштон мекунем, рафтем навора сар мекунем. Якум мошини фурӯшии имрӯза аст баъдро Opel хэтчбек аст ки намхали светои сав соли барои шуш 1996 бензин газ дардаш кор мекард. Моторуш 1.6 литра, коробкаш механика, саистани мошин мегад нахаду. мошин 4та калпак, 4та блонаи 70% аст, салоншам тоза, мошин мегад нахадо мегад дастрошни сум дар кора мегад мефурӯшем бо нархи 27000 сомонӣ баъдро ки хеле хэтчбек арзон дигар намеёбем. соҳибшоне ки дар Россия мегад дастрошни сум дар кора мегад, ба ҳамин хотир фурӯшта мудан. ин мошин баъдрон дар шаҳри Бохтар Қурғонтепада қарор дорад. ин мошин баъдро ҳоли дар ягон ҷо фурӯш дар бормондагӣ сад тоқа дар шабакаи мо якум фурӯшае. чихолош навасад, салоншам тоза, хай мошина мегад сум дар кора мегад арзон фурӯшад, задни камера, монитор, ҳамин хетчо телевизор дорад. 27000 сомона баъдро бо ягон сум дига мегад арзон мекунем. тоқа суми холӣ мегад алиш умуман намешавад. дута рақам аст, ҳар ду рақамошон кор мегад мегафон аст ва павилон марамат дигар маълумоташ агар Opel хэтчбек нахаду маълумоти аниқ ва пурраша гирен. шумо дам агар хамхали мошинои майда, мошинои боркаш, хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад, сурат маълумотшо роҳӣ кунед, фурӯшта рекламада мегузорем. лайкора занед ва навора подлисаш кунед. ди мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон гурзавои газел аст ки соли барои 2008 солае ки судишуриш мегад бензини холия. Моторуш мегад 4.6 литр, коробкаш механика, саистани мошин мегад беҳтарин. дарозии ҳамин кузов ҳамин чиш баъдро 4.3 мегад соҳиб шуда мехел гуфтан 4.3 ҳамин хел навистер хай бо аниқ када мегирен. 6та баллон мегад баъдро пачка мегад. ин мошина мегад нав ай Москва варда мегад нав растамошка кадаган даже номерош номерои Россия. ин мошин баъдро дар Тоҷикистон ҳоли умуман гаштагӣ нест. нав ба ҳамин қариби ай Москва овардиан ужре растамошка кадагиан фақат ҳуҷҷатша мекунем, газ метиҳем. мошин баъдро электропакет дорад, даже кондитсионерам дорад. 6та баллон мегад пачка, умуман ягон ҷош задагӣ пуштагӣ надорад. ин на бо видеош ҳама ҷоро тамошо кунем. кузов мегад тоза, кондитсионер, электропакет, баллону пачка, яъне растамошка кадагиае. ин мошин баъдро қарор дорад дар ноҳияи Абдулла, яъне ки Ҷалолиддини Балхи Румӣ тарафи Калхозобод мешавад, аз Қурған болотар ва фурӯхтан мешавад бо нархи 65000 сомонӣ. бо арзонтар кардан метиҳем мегад, мисол бинен пеш бинен маъқултон шуд муомила кардан метиҳем мегад соҳибшон. радной краскаи мошин мегад навай дар Тоҷикистон гаштагӣ нестае. растамошка ҳамаш кадагия баъдро азиз 2008 солош. марамат хай бо занг зад дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон гирем. сеюми мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Toyota Corolla Verso аст ки соли барои 2006 сол судишфурӯш дизел. Toyota Corolla Verso баъдро ҳамин хел ном дорад. 2006 сол дизел, объём моторуш 2 литр, коробка механика, саистани мошин мега нахаду. свети раднои серебристи, кондитсионер, электропакет, баллон ҳолати корида ва 4 диска. дӯстони азиз, ҳамин хел маълумото наистиян. нашод танировка ва ҳуҷҷат мега хай бучидага аст, хутон мекунем. магнитофон ҳамаш кор мекунад. дастрош мега мефурӯшем бо нархи 55000 сомонӣ баъдрон бо арзонтарам мешавад. ин мошин мега дар шаҳри Ваҳдата қарор дорад. Toyota Corolla Verso баъдро ҳамин хел ном дорад. мошин мега нахадо мега салоншам тоза, ҳама ҷош кор мекунад, бен аз пеш бинен. ин мошин баъдро ҳамин хел сайстаино мегад, мисол ай 6та мега болай просто сум дар кора мега, мисол арзон фурӯхтесанд. мошин дар шаҳри Ваҳдат нархаш 55000 сомонӣ баъдрон рақамошо рақамои Россия астае. имо WhatsApp пайваст доранд. кадоме ки наличие мегирад муомила дорад.
аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкотонро фаромӯш накунед, гузорем ва силикаи навори моро дар WhatsApp эмоҷи дорем. Силикаша пайдазак раҳмат барои дастгириётон. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аз Бадрон Toyota Corolla ҳастад ки светои серебристи соли барои 2006 соле ки судишурӯш мегӯяд бензини холӣ. Мотор мегӯяд простой 6 литр, коробкаш механика, системаи мошин мегӯяд беҳтарин. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд 11 моҳи дига срок дорад. мошин мегӯяд кондитсионер дорад, кор мекунад ва 4 диска 4 баронаи 80% радной краска серебристи мошин мегӯяд нахада дуруни шарда гаштагия. خب نرخ ماشین میگه 66 تا گفتم بادرون با ارزون هم میشه میگه این رقم ماشین است که مگافون و دامونی که نالیچ میگیره میگه با کانتر دیگه ارزون میکنیم و دامونی که میسو خریدار باشه میگه اومده از پیش بیده میگه با تلفن سودا نکنن. ماشین در دوشنبه و نرخش 66000 سومونی رقمشون مگافون است. مرامت دیگه معلومات پورا و انیقتش از صاحبشون گیرین. دوستان عزیز چی ماشینی که میخرین در کامنتری نویسید موجود کتر پیشکشتون میکنیم. پنجم ماشینی فروشی است بادرون هست مرسدس بنز C کلاس که سچکا بیومنی سال برویشش 2000 سالی که بنزین گاز زردش کار میکند. موتورش 2 لیتر کاروکاش اتومات است. سیستم ماشین میگه به نهایت تازه. ماشین میگه یک سال تنیروفکا دارد، 7 ماه دیگه حجت دارد. ماشین میگه لبای نواراتش میگه کار میکند، کاندیسیونر، لیوک و بالونش پاچکا خداوی توپچه میگه 4 تا بالون پاچکا 4 دیسکا. خلاصه ماشین میگه همه جاش کار میکنه. خیلی که در صورت دیده است به نهایت تازه میگه دیسکا پیسکا بالون کاندیسیونر الکتروپاکت 7 ماه حجت و یک سال تنیروفکا پول خود برادرون ماشین میگه تازه коробка автомат. нархи мошина мега 70 та гуфта сем бадрон бо арзон омеша мега ин мошина мега дар шаҳри ваҳдада қарор дорад. одамоне ки наличи конкретна харидор боша мега мо мега муомила кадом метавонем мега дастфурӯшни мефурӯшем. ина рақамо мегафоншон кор мега одамоне ки маъқул кадан мехаранд анихтар кадан маълумотша гирен танҳо суми наличи дар пеши капот. шашум мошини фурӯшӣ аст баъдро мошинои советский аст ки ваз 21014 чихеле ки шумо дар комментария хоҳиш мекардем. соли бароишаш 2012 солае ки бензини холия моторш 1.7 литр коробка механика системаи мошин мега нахаду ҳуҷҷатҳои мошин мегӯянд ки бучидагия. хоб балон мегӯяд пачка аккумулятори нав дудари пеш мегӯяд электропакет бадрон мотор мегӯяд 1.7 полисейския мегӯяд соҳибшон салоншам тоза ҳай магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин мегӯяд бадрон мошин мегӯяд нахаду 100% радной краска мехел сиёҳ. хоб нархи мошина мега 18500 сомонӣ гуфтасем бо камтар дига муомила мешавад. ин мошин мега дар шаҳри душанбеда қарор дорад. дӯстони азиз бисёри баъд не камтар дига мегад арзон мекунем, яъне ки наличи сумкати боша мега муомилаи хуб дорад. танҳо дар назди капоти мошин мега соҳибшон мошин дар душанбе рақамошон мегафонай маълумотҳои 100% ва пураша худатон занг зада пурсед. ҳафтум мошини фурӯшӣ аст баъдро Mercedes Benz C класса ки сечкаи простой соли бароишаш 1995 бензин газ кор мекунад моторш 2 литр коробка автомат системаи мошин мега беҳтарин. мошин мега 100% мега чашкош ягон ҷош варид надорад 4 диска 4.80% магнитофон электропакетамаш как надо бадрон. нархи мошин мега 36 та мега соҳибуш бо ай пеши капот мега савдо мекунем, яъне ки савдош мега дар пеши капот мега конкретна дора соҳибшон намхел навистиям. мошин дар территория душанбе бадрон ази на рақамошон настагаса мегафон 36000 сомонӣ муомилаи хуб ва савдо дорад. хай бо дигар маълумотша гирен. шумо дар махали мошинои боркаша мошинои майдаҳай хонаи заминаи квартира ягон техникаи чизе ки набоша бадрон сурат маълумот адрес нарх наву ҳамаша нависта роӣ кунен. мо дар видеои оянда намехоҳем фурӯшда рекламада мегузорем. бозам такрор мекунем ки лайкотонро фаромӯш накунед, навора падисаш кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ҳастай Opel Astra F аст ки дар кузуфи седан соли бароишаш 1995 бензин газ кор мекунад мотор простой 6 литр коробка механика ҳолати мошин мегӯяд созаи нахадуай. мошин баъдрон задаги пусидаги варид умуман надора мегӯяд 4 та дискаҳои списни салонш тоза магнитофон ҳамаш кор мекунад. ки нашуд хадавой ва ҳуҷҷатош ягон чи гуфтагӣ нест. главни мегӯяд задаги пӯшидаги варид мега кадаги надора мега соҳибшон ва 4 диска радной краска.
خب نرخ ماشینا میگه 28 تا گفته با معامله هم داره میگه صاحبشون انیق همه خیلی گفتن یعنی که باز میگه معامله دارد این ماشینا بادران در پایتخت خیلی بسیار ماشینا بوده امروز از تریتوری دوشنبه روان کردن کدام تو که کان کردن خریدار ماشین بادر هفته از پیش دیده قطعشون سودا میکنه که 95 یعنی نرخش هم قیمت نیست خیلی معامله کدام میتونه بالانش سردین در ولایت کره است رقم و تلفن در 918 نایستگی است مرامت خیلی قطعشون زنگ زده با صحبت که دیگه معلومات پرسه ماشین فروشی نوبتی از سایبادرو مرسدس بنز C کلاس سایبادرو که کمپرسور سال برویشش 2004 سال بنزین خالی موتور 2 لیتر коробка автомат سیستم ماشین میگه بهترین گلاونی میگه موتور بهترین خداوی کداگی 4 تا بالون میگه 80 و 4 دیسکا الکتریک پاکت همش 100% بود رادنو کراسکا ماشین خیلی شودا صورت گرفتن خب دستروش میگه میفروشن بادر با نرخ 48000 سومونی بسیاری بد نه کمتر معامله دارد نگفتن که چند ارزان میکنن نمیکنن اینش از پس یمی کاپوتشون قطعشون معامله میکنن بادرون ماشین در شهر بختر قرغونتپه قرار دارد 48000 سومونی بادر رقمش میگفون است قطعشون زنگ زد صحبت دیگه معلوماتش گیرین ماشینای سوئدسکی میخرین ماشینای نو میخرین ماشینای چی خیلی که میخرین بادرون در کامنت نموش نایسته کدام سولوشا مثال اگر ما در پیشنهاد چید ما هم خیلی جدا کده با هر شما پیشکش میکنیم لایک و رازنه نوارا پادیساش کنیم ماشین فروشی نوبتی از بادرون اوپل استراجه است که نمخالی سویتوی کابوت سال برویشش 1998 بنزین گاز کار میکنه موتورش پراستوی 6 لیتر коробка механика сайстани мошин мега нахадвай соҳибшон намихе навистиян ва 4 диска мотор ҳолати хуб дабадарон 4 та балонаи 670 салоншам тоза магнитофон нашод ҳуҷҷат хадавой и чизо яго чи нагуфтане ки намедонам кондитсионерам дора надора яго маълумотша нанест барое ки баъзе аз тираҷоҳашон надора не ки ин 98 бояд дошта бошанд хай аниқада мегирен нархи мошина мега арзон гуфтиса мега 32500 сомонӣ боз камтара дига мегад арзон кардан метия мега дастрош ин мошин бадрон дар шаҳри истаравшанда қарор дорад кадоми шумо ки мехаҳед маромат занг занед мошини фурӯшии навбатӣ аз бадрон ҳаста Toyota Camry ҳаста ки соли бороишаш 2010 сол бензин газ кор мекунад мотор мега 2.4 литре коробкаш автомата саистани мошин мегад нахаду соҳибшонам хеле гуфтагааста ва дигар маълумотҳои зиёдтараша аз соҳибашон мепурсем мошин 4 балонаи 70-80% бадор 4 диска хоб салоншам тоза магнитофон электропакет кондитсионер монитор нашод ҳуҷҷат хадавои танировка ягон ҷош хеле код надора инаша гуфтагӣ нест бадрон узри зиёд барое ки маълумотҳои мошин хело ками бадай кадомтон агар ҳамин мошина ки мехарем бо хай занг зада қатишон салом алайкум када пурсен ки мисол чи кам дорад чи надора барое ки маълумотош беҳади бад камай нархи мошина мега 80 та гуфтасем бо арзон ом мешавад ин мошин мега дар территорияи душанбеда қарор дорад чанд қа муомила мешава намеша инаша вобаста айхудатон ва аз мошинифурӯш мекуна рақамошон мегафон наромат занг занед мошини фурӯшии навбатӣ аз бадрон ваз 2107 молодёжни ҳастае ки мошинои советски молодёжни соли бороишаш 2005 солае ки сӯзишвориш бензини холие мотор мега просто 1.5 литре коробка механика саистани мошин мегад беҳтарин бадрон мошинча мега мошинчаи бадрон яъне ки ҳамин хел гуфтиян дастрош мега сум даракора мошина арзон мефурӯшанд мега соҳибшон мошин мега 5 моҳи дигар мегад ҳуҷҷат дорад 4 та балон мегад 60-70% бадрон мошин мега 1.5 карбюратора мега соҳибшон радной краска сафед молодёжни салоншам тозай ҳама ҷош кор мекунад ва хадавошам мега кадага мотор мегад беҳтарин ҳамин хел гуфтиян дастрош мегад мефурӯшем сум даракора бо нархи 8600 сомонӣ бо одамоне ки наличи сумкати мегирам мега арзон мекунем то қа наличи сум алиш палиш намешавад мошин дар территорияи душанбе пойтахта қарор дорад ина рақамо мегафоншон ҳастагаста маромат дигар маълумотша гирин шумо дар махалли мошинои фурӯш боша роя кунед фурӯш дар мегзорем ин буд 12 мошини фурӯшӣ то видеои оянда